ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Коргонем барои шумо дубойкои ангоркаро нишон медиҳем ки беҳад ғавсанд барои апои россиянам. Кадоме ки иёра як бор мепӯша иншолло раҳмат мегӯяд. Ғавсанд баъд моли тозаи пекинай. Хеле ҳами ангоркаи тоза намиён. Ин нархаш ҳами 300 сомон нархаш. Касе ки маъқулша марҳамат занг бизана, мо доставка дорем. Доставка тамоми шаҳрҳои Россия, ноҳияҳои Тоҷикистон ҳаст. Расветкош пока 8та расветка инам агар ҳастай 1 2 3 4 5 6 7 8та расветкаш пока ҳозир ҳастай. размершон сар мешавад стандартан ё то 58 пуша мешавад ё балшимерка духтагия як кадоме ки балшимерка суроғ мекунад марҳамат ё ягон майдан нигин надоранд, нигин задагӣ нестанд. Айдроншон хеле сим задагӣ ай. Нами сим ки задагӣ боша фаҳмин качество дорад. Ина качество дорад пешшанам хел. Ё айбар бинем кали киса доранд, ё киса надоранд. Дубойкан, почошам хушру калонай, ғавси зура. Нархи ё 300 сомон як бор дигар такрар мекунам, нархшон 300 сомон беҳад пасанд. Ҳами материал ғавсиш ҳами хел. Баъд доранд нахе дубойко юбкадор. Мисол ҷои ҳами чида ё юбка кардаган, ҷои ҳами почада юбка доранд. Хеле ё юбкошон киса доранд. Юбкошон киса дорад, инам марамат бинем. Кисаошон ҳами замин дамон шапа. Марамат мебинем, ҳозир ман шуморо нишон медиҳам. Айҷаш санги марворӣ дорад. Санги марворӣ дорад, аҷоиб буд. Фасон кардагӣ. Баъд остинош нахеле. Остинош ихел размери то 58 пуша метавонем ки заказ кунем. Ҳам хеле заказ кунем, ҳам анам хеле балшимерка. Ба дараҷаи оли зурӣ шуд. Чая ки ма пори наё мебурдем, качествоиро мебинем ки медонам ки чӣ хел зура. Качествоаш ба дараҷаи оли ай. Вайроншавӣ надорад. Шута мепӯшем. Нархи ём 300 сомонӣ. 300 сомон. Мо маълумот бинем. Мо чизое ки шуморо нишон додем гарантия дорам. Анаёш ҳастанд ё тунукан. Ё то размери чанда мешаванд? Айзону поёнанд? Айзону камтарак поёнтаранд. Инҷаш нигина дорад. Ангоркаи тоза неки тунукай. Ранги ваё ғавс неста. Ваё инеё ғавсанд. Аё тунуктаранд. Нарх ё 150 сом. Размери то чанда гуфтем? То 56? То 56 пуш метавонем ки инаёро заказ кунем. Домашний пӯшида метавонем. Айтаи палтотон пӯшида метавонем. На чизое ки качество дорад шумо да нишон додем. Инаҷада бо дига маркош ҳастай. Ём камтарак дуростан. Нархи ём 150 сомон. Ёш хай бо более-менее молодёжный кагиам. Остиношда хеле сан задагия. Марҳамат кадом да маъқул мешавад. WhatsApp-ои мо дами номере ки поёнда ҳастанд. Номерои WhatsApp-ан шумо метавонед ки занг зада заказ кунед. ҳамин чизое ки ҳама шуморо нишон додем, кадоме ки заказ мекунам, иншолло ки раҳмат мегӯям. Чиба ки качествода ҷавобгоҳам. боқи сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.